дар доираи дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯзҳо дар саросари ҷумҳурӣ ҷиҳати ба кишвари сабз табдил додани ҷумҳурӣ маъракаи оммавии ниҳолшинонӣ ҷараён дорад. Бо ҳамин мақсад мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар якҷоягӣ бо федератсияҳо ва мактабҳои варзишии ҳудуди пойтахт дар боғи Лучоби ноҳияи Сино бештар аз 1000 гулу бутаҳо ва ниҳолҳои ҳамеша сабзро шинониданд. Дар маъракаи ниҳолшинонӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, раисати кор бо мактабҳо ва иншооти шаҳр, варзишгарони федератсияи санъати муҳорибаҳои омехта, донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ дар маҷмӯъ бештар аз 200 нафар ширкат варзиданд. дар пойтахти азизамон шаҳр Душанбе маҳз дар ҳошияи дастури супоришҳои раиси шаҳр Душанбе, раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳр Душанбе муҳтарам Рустами Маликӣ дар иҷлосияи 16-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳр Душанбе давлати шашум ба масъулини дастури супоришҳои мушаххас буданд. Бо мақсади ба шаҳри сабз табдил додани пойтахти азизамон шаҳр Душанбе тадбирҳои судманд аз ҷониби тамоми сохторҳои дахлдори мақомоти иҷроии давлати шаҳр Душанбе роҳандозӣ карда истодааст. Имрӯз раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр Душанбе дар ҳамбастагӣ бо сохторҳои варзишии пойтахти азизамон шаҳр Душанбе дар самти ниҳолшинонӣ низ тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намуда истодааст, ки имрӯз тавре ки мо шоҳид гардидем аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр Душанбе дар ҳамбастагӣ бо федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ҷумҳурии Тоҷикистон мо дар ин мавзеи Лучоби ноҳияи Синои шаҳр Душанбе беш аз 1000 адад дарахтони ҳамеша сабз ва ороиширо бари хуррамгардонии ин минтақаи пойтахти азизамон шаҳр Душанбе шинонидем. Ба иттилои масъулин дар доираи корҳои ободониву кабудгузоркунӣ ҳар ҳафта дар ҳудуди пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бештар аз 2000 бех ниҳолҳои ҳамешасабзу ороишӣ ва сояафкан шинонида мешавад. Барои сабзу хуррам ва ободу зебо нигоҳ доштани муҳити зист ҳар як нафар масъул буда сокинони шаҳр тасмим доранд, ки чун ҳарвақта дар мавсими имсолаи ниҳолшинонӣ низ фаъолона иштирок намуда дар ободониву хуррамгардонии шаҳр саҳми арзандаи худро гузоранд.